Гурги нодон. Зимистон ҳаво сахт хунук шуд ва ҳайвоноти ҷангалӣ дар лонаҳояшон пинҳон шуданд. Танҳо гурги танҳо сарпаноҳе надошт. Сарсон мегашту фикр мекард: эҳ, ақаллан ягон баррача меёфтам. Аммо атроф хомӯшу сокит. Бечора гург танҳо ғиҷироси барфро дар зери пойҳояш мешунаваду бас. Эҳ, ақаллан ягон ҷонвари майдаҳак ҳам бошад, мешавад. Аммо беша сокиту бесадо. Танҳо гоҳ-гоҳе садои болзании аккаҳо ба гӯш мерасад. Гург ба паррандае дар шох нишаста нигариста оби даҳонашро фурӯ мебарад. Гурусна мондӣ? Хӯрок хӯрдан мехоҳӣ, а? Пурсид акка. Ана рӯбоҳ дар паси буттаҳо харгӯшро нӯши ҷон карда истодааст. Алами гургро меорад парранда. Инро шунидан замон гург чорхез зада ба кофтани рӯбоҳ рафт. Рӯбоҳи зирак ҳис кард, ки касе меояд. Садои пойҳои ӯ дар барф шунида мешавад. Думдароз пасхӯрдаҳояшро ҷамъ карду зуд дар зери барф пинҳон кард. Ва ин ҳангом гургро дид. Куҷо, куҷо меравӣ? Пурсид рӯбоҳ. Ба назди ту. Паррандаҳо гуфтанд, ки харгӯшро қапидаӣ. Ба ман ягон бурдаҳак деҳ, гуфт гург. Аккаҳо девона шуданд. Худат бин, магар ин ҷо чизе ҳаст? Кадом харгӯш? Кани харгӯш? Гуфт рӯбоҳ. Дурӯғ гӯянд ин аккаҳо. Аҳа, пас ту ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Чӣ мекобӣ? Пурсид гург. Ман ба ман харгӯш решакобиро ёд дод. Ана решаҳоро мекобам, меёбаму мехӯрам, ҷавоб дод рӯбоҳ. А набошад, ин хуни чист? Пурсид гург, хуни рӯи барфро дида. А дандонҳои ман ба решахоӣ одат накардаанд. Ин хуни дандонҳои ман. Биё, ту ҳам бихӯр. Решаҳои дарахтон ҳам болаззат. Наход бомазза бошад, гуфт гурги гурусна. Аввал бемазза метобанд, баъд маззаашро мефаҳмӣ. Оҳиста оҳиста мефаҳмӣ, гуфт рӯбоҳ. Гург ба решакобӣ андармон шуду рӯбоҳи маккор дуртар рафт. Гург решаи ғафси дарахтонро ёфта ба хоидан даромад ва хост, ки решаро фурӯ барад. Реша дар гулӯяш дармонд ва гурги бечора ба зӯр онро аз гулӯяш берун туф кард. Ин хӯроки ту боби ман нест, ҳамсоя. Бемазза. Гург оҳе кашид ва ба роҳаш идома дод. Рӯбоҳи маккор ба ҳоли ӯ механдид ва аз доноии худ ифтихор мекард.